баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хуррамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар ноҳияи шаҳри Нав корҳои ободониву кабудизоркунӣ идома дорад. Дар мавсими ҷории ниҳолшинонӣ кормандони корхонаи манзилии коммуналӣ ва сокинони ноҳия то имрӯз зиёда аз 6000 бех ниҳолҳои ҳамешасабз, сояафкан ва ороишӣ баҳри таъмини сарсабзиву хуррамии ноҳия шинонидаанд. Дар ду тарафи шоҳрои Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳри Нав корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. барои сабзу хуррамгардонии гулгаштҳои шоҳро аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, шуъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамъиятҳои деҳот ба миқдори зиёда аз 5000 гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонида шуданд, ки баъди сабзиш манзараҳои зеборо дар ин минтақа ба бор хоҳад овард. дар соли ҷорӣ то имрӯз дар ҳудуди ноҳия 7248 бех аз ҷумла 2750 бех ниҳоли дарахтони мевадиҳанда ва 4498 бех ниҳоли дарахтони ороишии сояафкан шинонида шуд. То ба ин даврат 18556 бех гулҳои мавсимии ороишӣ шинонида шудааст. ба гуфти масъулини корхонаи манзилии коммуналӣ ва кабудизоркунии ноҳия, имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4000 бех гулу гулбуттаҳои ороишӣ шинонида мешавад, ки ин нақша имрӯзҳо дар ҳоли иҷроиш қарор дорад. ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамъона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар дигар ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот ҳам идома дорад. гузариши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов, Фирӯз Мирзоев аз ноҳияи шаҳри Нав барои барномаи иттилоъоти Навид.